салом як хабар. дар либоси кормандонии бозрасии давлати автомобилӣ дурбинҳои назоратӣ насб карда мешаванд. тавассути онҳо фаъолият ва муносибати онҳо бо шаҳрвандон сабт мегардад. дар ҳоли ҳозир дафтари созмони амният ва ҳамкорӣ дар аврупо дар тоҷикистон 24 чунин дурбини назоратиро ба вазорати корҳои дохилаи тоҷикистон додааст. ин иқдом дар доираи як лоиҳаи озмоишӣ ва дар ҳамкорӣ бо вазорати корҳои дохила барои шаффофият дар кори маъмурини ҳифзи ҳуқуқ роҳандозӣ шудааст. созмони амнияту ҳамкории аврупо ба маъмурони полис тарзи истифодаи ин дастгоҳҳоро ҳам омӯхтааст. ташаббускорон интизор доранд ки истифодаи он эътимоди ҷомеа ба сохторҳои қудратиро бештар намуда ба шаффофият дар кори онҳо мусоидат хоҳад кард. аз бозрасии давлатии автомобилӣ ба Азия Плюс хабар доданд ки ҳоло лоиҳа дар марҳилаи озмоишӣ қарор дошта, пас аз омӯзиши пурра он ба кормандони бозрасӣ насб карда мешавад. лоиҳа дар марҳилаи аввал танҳо дар душанбе татбиқ мегардад ва аз рӯи натиҷаҳои он тасмим гирифта мешавад ки дар минтақаҳо амалӣ карда шавад ё не. аз Зедмобайл миллионро гирбурди асосӣ 1 миллион сомонӣ ҳар моҳ то 20 000 сомонӣ бурд мешавад. бо 3,5 сомонӣ айди рамзро бихар ва иштирокчии бозӣ бурднок шав. Зедмобайл аз 2 то миллион 1 қадам роҳ аст. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.